Ассалому алейкум бардаро, подписчикои YouTube канали Топ Мошина Макаса хуш омадем ба канали Дударактон бардаро. Дуромадан баъбар фақат ами лайкҳоро бизанен. Подписатсия кунен, мошинои нархҳои дастас мепартон. Шумо успед кунед кадомида чӣ намуди мошин маъқул бизатина дар комментария бинависа. Насиб када боша бозори оянда омада ба навор мегирем. Бардаро, чӣ хеле ки медонед дар канали мо шумо як кинои нав рафтаиста ки миқдори чиптош кама. Бидурен ҳама касая дастгирӣ кунем. Бисёр не ҳами якдонаи, дудонаи, даҳдонаи бигирем. Пардон худаш бозӣ дар муддати 2 рӯз тамом мешавад, барое ки коллекция чиптое ки ман меонам гарени миқдори чиптои камқати хеле ягон составда ягон кас хеле камвилета мақсад кам чиптага намегзарона. Барое медорем ҳама каса дастгирӣ мекунем. Нарх як дуна чиптаи мо 45 сум, 10 та бигирен, як та туҳфа мешавад. Ҳаматонда омад бурдбори хонам, насиб боша ҳаматона финалда интизорум. Марҳамат бардаро, боз як Opel печкача бачаҳо варианти автомат хоҳиш мекарданд. Марҳамат варианти автомат. Пискачои ана selection бо бардаро. Объем мотор дорад. Марҳамат як геда шоғона газ еврачо дошта хас бояд нишона. Ҳуҷҷат сол надошта утилама чӣ кардаги тайёр бардаро. Марҳамат як геда чарх мезанем. Марҳамат ҳолати тараф. Марҳамат ҳолати қафош. Қафош кам тарак бардаро задаги дошта бардаро. Марҳамат ҳолати тараф. Марҳамат ҳолати сам. Вай мошин кам беш милишовка кор дора. Коробкаш боша автомат, климат контрол. Як капочак шо. Объем мотор ди ана плитка мотора бо фартуки пеш назада чашковарид неса нахчанса. 45000 сом боз муомила мешава. Рақам тавгака 93 чи 541 6748 марҳамат рақам зер навда занза алоқада бурем. Марҳамат бардаро, боз як Opel Astra пеши бозор бардаро, саб сафед бахти сафед бардаро, Astra бераҳмаш. Соли 2007 сол дискачои selection. Солона ҳуҷҷат дора, утилизатсия кардаги тайёр, тана шиша краска талаб нест. Марҳамат ҳолати қафош. Як ҳолати багаж мебинем бардаро. Марҳамат атсекои қафош нозадаи бардаро. Марҳамат ҳолати тараф. Бахшака тараф бе. Марҳамат ҳолати тараф. Ҳай мошинча ака бернаш кор надора. Як ҳолати салонш мебинем. Дар қафои ручной салонш топ тоза, потолокшам тоза. Марҳамат дар пеш электро, регировка бакои ду тарафа мултирул. Ана колсадор, коробка механик, кондитсионер. Капочои кака регировка бакаой, гап хавари соус. Ҷош карон гарен тангдай кубиё. Кансаниш кор мекуна ка, объем мотор 1.4 ая. 1.4 тимипор расход 6 литр. Марҳамат ҳолати фартуки пеш 19. Класс расходш бардаро 6 литр, объем мотор 1.4 нақш боша бардаро 59000 сомон. Боз муомила шахай солша гуфтем 2007 сол. Рақамо табуго ака 989 30 31 марҳамат рақамо зер навда занза алоқада бурем. Марҳамат бардаро, боз як мошинчаи навбатӣ Toyota Land Cruiser 200 бардаро, нархи дастрас агаре, нархи арзон, солш 2000 ана наҳам сол ё 2009 ё 10 гуфтам бардаро, бодикити солҳои 2016-17 кадагай. Марҳамат як гиди чарх мезанед, тана шиша краска талаб нест, без куличои доступ. Ранги стили аниватор кадагиам бардаро. Марҳамат бамперои қафо эр кадаги бардаро. Марҳамат ҳолати тараф. Марҳамат як ҳолати салонша мебинем. Дар қафо электропакет мебел салон. Марҳамат салон кожни салон, потолокш тоза. Хай худованд ҳар як подписчик морам насиби ҳамтарӣ куна бардаро. 4 дар электро, блокировка дар ду тарафа мултирул, коробка автомат. Ана климат контрол, монитори Android доштаи бардаро. Хулас ана пневмоподвеска ҳама чизош кор мекуна, ҳама чизош дошта 4ведешам, 2ведешам ҳамашам. Мошин халиҷияи бардаро, халиҷиашон тоза мешаванд. Нарх боша бардаро 269000 сомон, боз муомила мешаванд, нархи дастрас. Биё ака рақамо табгу 269000 бо муомила мешава, биге мешава. Яка бениҳоят қимат гуфтесад, қай бо мо пешайх мо нарх монамуда ки розӣ шуд. Биё рақамо табгу ака 902 977 02 60 марҳамат рақамо зер намуда занза алоқада бурен, лайкора фаромӯш накунед. бисёри мардум ростӣ савол метаванд ки намешава ками ноҷунбида гапзанӣ, не шеринар. мо агар наҷунбем агар кор пеш намерава. Марҳамат бардаро, старт бозии 45 сумаи нави химона сар додем. Метонен айҳози чекотона партофтан гирен, айҳози ҷоҳотона
бигирен ки миқдори чиптҳо уже камш мондагиа. чӣ хеле ки бародаро медонем бозии мо ҳар ҳафта гузаштаиста ба дастгирии беҳтарини шумо бародаро хаяко овозои моро аҳамият натем овозои мо камтар гирифтагиа главни важни ҷава нестам важни шоҳиҷоизотунай чӣ хеле ки медонем бародаро дар шоҳидии мову шумо старти бозии пешинамона гузарондем бо ранги ҳарвақта кадоме шоҳиҷоизаи мара бурд мекунам мебарам дар дари хонаш мемонам овозои мара бародаро аҳамият натем овозои мо гирифтагиаи ҷама важни нестам важни шоҳиҷоизаи шумоа сета шоҳиҷоиза миқдори чиптҳо гарени кам общи количествои чиптаи мо 3999 дона и чияй ин состави ки ман мондагим одамо медонем бародаро то 5-6 количествора мемонанд метонен айҳози чиптҳоотона харидорӣ кунем бародаро ҳаматонда омад ҳама каса газ метаҳем бисёри мардум мегӯянд ки чихе ака мо чипта харидорӣ кунем осонай рақамҳои ватсапи мо бародаро ҷамъи 990 кунем 556 320 ин рақами ватсапи кории моа салом бинависен чектона партен автоматӣ иштирокчӣ бозии мо мешем бародаром асадқа дар ин бозии мо шумо сета шоҳиҷоиза 120 конвертҳои пулӣ бародаро сечкачаи пеши бозор тай наве сиданчаи биқагӣ пеши бозор ваз 2107 32000 пробег дора мошин ай автосалон як даст гаштагия представид ки дагиҷои хеле састани дар бозор нестай шеринар мисол шербача ма метавонам ки брам дар 10000 хали мошин бихарам не ки чӣ дар кор мошини кашоли рехтагира 32000 пробег нархш 20000 30000 сомона нест шеринар ба камиш ай 50-60 сомон арзиш дорам ин олаф хитон медонед хай бисёри бародаро ай ман мошин бурд кардагиам медонанд чӣ хеле мошинои зур-зуршон додагим то ҳозира хизмат кардесанд даже зорашон мекунам мегӯм ака клиентай намефурӯшиш нея мега ака хизмат дай мошин ба ҳамин хотир гапон надорум парто чека ози бародаро якм очира дирм берун мошинҳоро шумо фақат тамошо кунед роҳат кунед бисёри мардум хитон медонед ки дирнои мошинҳоро нишон наметавад ба кадом хотир усуш махфия не ки дирм берун матҳо лӯбои ҷоша биёин айма қабул кунем шураҷон рафтем дирм берунҳои мошинҳоро нишон те титки радной бидайда намурдем 07 дидем ки 32000 пробег дорад тачкай салон ахай дидем хирошидагӣ надора оли ку даридагӣ паридагӣ усубеса ин олафчое ки мошиное ки ман шумода мемонам ин мардами хеле мичтад мекунанд ҳама дар ҳайронанд ки та айгиҷо меёвӣ ин мошинора ин ҳамаш ба хотири дастгирии беҳтарини шумоа ба ҳамин хотир чека парто дидӣ дар насиба намин 07 шид омади айма бурдиша бародарам асадқа ай сбс кадана салом наиз чека парто уже тамом автоматӣ иштирокчии бозӣ мо меша миёин намин 07 айма мебарӣ хулас инаи шоҳиҷоизаи главни мо шумо мешавад шеринар ки ба 45 см соҳиби нами сечкачаи биқагӣ мешавад коробкаш автомат 4 дарш электро обогрев сидени асер полни фул комплектатсия лабавои антиблик бача ин состави ки ман мондагим ягон зоти одами хеле мошинаи биқа намемонад ака медонам шербачаи ма с-класс нест не ки обури ҳамин сечкаи абёни
ай S-класс та баланда ё не шербача гапун хатоай хато боша дар комментария обязательно бинавис медоне ки ҳами састани дар бозор 75-80 таи 90 ҳазор сомон ба камиша ба ҳамин хотир чекапарто уже автоматик мошинча ай хидат меша деди мебарам дар дари хона шербача мебарам меспорам диганам хеле вақтат хиш негарди ҳамин навори мо бисёне 3000 лайк ва 5000 комментария бигира се каси шуморо ман соҳиби 16 Pro Max мекунам рӯзи эфир ай эфир ҷудо мекунем насиб боша ба шоҳидии худтон рӯзи финал ҳамаро ҷобаҷо мекунем се каси шуморо ман соҳиби 16 Pro Max мекунам ба ҳамин хотир стбс наки шербача лайк комментария чизе дори газ бите дига стбс наки марҳамат бардаро ҷон боз як Opel дути абиони бардаро нархи дастрас бардаро 40000 поина видео нагзанда бо диққат тамошо кунед лайкҳоро бизанед шумо марҳамат як эди мошин чарх мезанем марҳамат ҳолати тараф солона ҳуҷҷат дора ака ҳуҷҷат утилам надора солона ҳуҷҷат надошта утилам надошта бардаро марҳамат ҳолати тараф ҳа музикаша ака бикӯш музикаша бикӯш марҳамат атсекои қафошно зада бардаро марҳамат ҳолати абшифконе ки салона китоб тозак бардаро паталошам бад нест марҳамат ҳолати абшифко руло шлиф даде дар пеши электра коробка механик бардаро и ба фикрим простои авиони кадаги ё ки авиони то чхели ки шито ки простои дора биё капо чавардор и мотор як ишаш простой буда значит по переходка марҳамат ҳолати фартуки пеш марҳамат чашкош варид нест хулас простой авиони кадаги буда чанд сма камони ман ҳар хисоб бигум ахно ки мотори як гаш дора як ишаш 16 дора не як ишаш простой 36 охириш ака 36 охириш қимат нест ака мошину як даст гаштаги вагон ака мошин 36000 сомон ака охирин нарх мега хай биёин ай пеш бо савдо кунем бардаро биё рақам табгу ака 017 36 29 29 марҳамат рақамо зери нода занзен алоқада бурем марҳамат бардаро боз як мошинчаи навбатӣ Opel дути абёни тозаш буда иш нархи гарени дастрасош 99 ё 98 10000 сол буда бардаро хай ба амперо пеш ҳамивател фарош неста ки фарои ро будошта бардаро лупадор марҳамат як иди чарх мезанем марҳамат ҳолати қафош бардаро ма садқа бизанем аму лайкора нахуд чинем я лайко қадр надошта бошем марҳамат атсекои қафош ин қафош камтарак ним қаҷош задагӣ доштай бардаро страшни нест ҳолати салон хай нархш да арзандаи потолокш кор дора коробка механик климат контрол ду тарафа мултирул ё капо чои кака абиё мотори як 16 бардаро не ки ҳолати фартуки пеш қати стойкои ланҷро но зада буда бардаро нарх боша бардаро 35000 ака охири нарх моне қимат нест ака 35000 мега ака охири нарх монега хай биёин бо пеш савдо кунем бардаро мошин баъзе ҷоёш мелич пеличовка кода 1.5 сум расход дора мошине ки нархда хаёл мекунам арзанда рақамо табгу ака 93 424 47 70 марҳамат рақамо зери нода занзе алоқада бурем марҳамат бардаро боз як Opel Astra хечбеки навбатӣ нархи дастрас бардаро солош 98 буд ака солош 1998 сол бардаро видеоро нагзонда бо диққат тамошо кунед марҳамат як иди чарх мезанем бардаро марҳамат ҳолати қафош марҳамат ҳолати тараф як ҳолати багаж мебинем марҳамат ҳолати багаж қафош не ки но зада буда бардаро лаганошам ҷуз дар тағорош гирехтагӣ нест марҳамат ҳолати тараф як ҳолати салонша мебинем марҳамат ҳолати абшикош потолоки тоза ду дар пеш электропакет коробка боша механик биё капо чакишо ака марҳамат як ҳолати моторшане абиё мотори 1.6 простой ҳолати фартуки пеш тоза стойкои ланҷрону но зада бардаро
чашкой пеш қафо гуфти гапо бари нест хай қафо надоран чашкой пеш доран кузуш тоза нарх боша бардаро 43000 сомон боз муомила меша рақаму тавен гӯя ка 915 02 26 37 марама рақаму зер намуда занзен алоқа дабрем марамат бардаро боз як Toyota Fielder караван бардаро Fielder яъне як универсал бардаро солош 2007 сол варианти SK мотори як гаш мушака мотори як гаш бисёр мардум як гаш хоиш мекардан а марҳамат бо нархи дастрас шохдор бардаро ака тренировка уҷато шанқай марҳамат олати диско пачка чолиска балон якла тренировкаш боша як моҳай бардаро як моҳи ровна тренировкаш мондагия шохдори заводской SK ана ҳуҷҷатҳои солонаш боша 4 моҳи дига мондагия бардаро не ки мошинча ака дизелни тоза бдаёз як олати салон шумидем дар қафо электропакет марҳамат олати салон потолокш тоза бесключевой доступ 4 дар электро блокировка дар коробкаш боша автомат климат контрол бия капочави кака марҳамат як олати мотор шумидем бардаро объем мотор 1.8 дуал бардаро ҳолати фартуки пеш нозада хай японко хушо медоне ки тоза мешавам бардаро нарх боша бардаро 88000 сомон боз муомила меша тамом саате дастот будашкан ай чихистира рақаму табугака 909 07 86 86 марама рақаму зер намуда занзен алоқа дабрем марҳамат бардаро боз як Opel Astra ай 40000 поён кадом спед кад ошава мошин камон беш кор дорад не ки нархи арзанда бардаро марҳамат як гирде чарх мезани бардаро соло чанда яка 2000 сол бардаро свечан свети спрайт бад нест марҳамат ҳолати тараф бизанед лайкора бардаро шумо чанд кам лайкора бизанед ҳам қабо гуфти гапо обрӯи ихтона кадом айбози инав чипта харидорӣ кардаги нестем будони айҳози харидорӣ кунем марҳамат дарои қафо ручной салон тоза 2000 потолокш тоза люкдор да биё акаҷон бахшиш ду дар пеш электро регировка баковой коробка боша механик биё капо чойка соткаи тоза будан комплектатсияи сотка биё объем мотор 1.6 простои тимболи марҳамат ҳолати фартуки пеш чашкаҳо задагӣ варид нест стойкаҳо кузов мошини тоза не ки нархи дастрас 34000 партом ака 34000 партом 34000 партом 38000 сомон боз муомила мешава рақамо табугу ака 918 56 7120 марҳамат рақамо зер намудаи занзен алоқа дорен лайкора обязательно бизанед марҳамат бардаро боз як Opel Astra пеши бузург бардаро саб сафед бахти сафед бардаро Astra бераҳмаш соли 2007 сол дискачои selection солона ҳуҷҷат дора утилизатсия кардаги тайёр тана шиша краска талаб нест марҳамат ҳолати қафош як ҳолати багаж мебинем бардаро марҳамат атсекои қафош нозадаи бардаро марҳамат ҳолати тараф бахшакай тараф бе марҳамат ҳолати тараф хай мошинча ака берунаш кор надора як ҳолати салон шамидем дарои қафои ручной салонш топ тоза потолокшам тоза марҳамат дар пеш электро регировка бакои ду тарафа мултирул ана колсадор коробка механик кондитсионер капочои кака регировка бакаҳои гап хабари соус ҷош гарин танг дайку биё кансаниш кор мекуна ка объем мотор 1.4 ая 1.4 тимипор расходи 6 литра марҳамат ҳолати фартуки пеш нузада хулас расходиш бардаро 6 литра объем мотор 1.4 нақш боша бардаро 59000 сомон боз муомила шақай солша гуфтем 2007 сол рақамо табугу ака 989 30 39 марҳамат рақамо зер намудаи занзен алоқа дабрем марҳамат бардаро боз як Opel Astra караван сош 2001 сол нархи дастрас бардаро мошин гарини тозаи бардаро акай далеҷон айранги ма оту безоран ака мошини диҷа важния сош 2001 лабои тозаватскои худу ҳуҷҷат солона утилизатсия кардаги тайёр марҳамат дискачои selection тана шиша краска талаб нест бардаро марҳамат ҳолати тараф и багажиш кишода ку хай биё як багаж ҳуй мекунем марҳамат атсекои қафо қафош нозада бардаро тошторка зади ҳама чизош ҷошта мошин кузуфиш тозаи бардаро агар қиматам боша қимати беҳиммата марҳамат як ҳолати ана салоншо мебинем обшивко кандаги даже харошидаги надор поликои ва кори хушрӯ
Дидари пеш электро, регировка боковой, коробка механик, ченджер дошта бардаро. Капотчика ки шуда, намекушем ози. Бия акавой ки капота. Марамоз як ҳолати мотор, абиё мотори 1.6 инжектор, аккумулятори пачка. Ҳолати фартук атсекора дидем чӣ тоза хушир стойкои ланҷируна маҷушда. То хафакои заводскои ҷушда. Хулас, наш боша бардаро чанд сом? Ира. О. Барои хотир 73000 сом боз муомила меша, рақаму табугака. 909 07 86 86 86 марама рақаму зер нода занг алоқа буроин. Марамат бардаро Мерседес Е-класс 211 кузов, сборка Европа, гарени тоза, стили AMG бардаро, машина AMG пакет ҳай. Марамат ҳолати тараф. Марамат як гирда чавна дискачои AMG, бампери пеш Америка, AMG машин сборкаи Европа инеки. Европа ҳам тоза мешан, ҳам қимат бардаро, ду груштела бардаро, бампери қафо, датчик партроника, спойлер, панорама. Марама дари қафо электропакет, салончне ки на панама буда бардаро, панорама шадден, на панорама без ключовой доступ, 4 дар электро, скамейковой тараф лифт, ду тарафа мултирул, монитори Range Rover дошта бардаро. Хай ҳамаи наворотора дора бардаро, биё капочои кака. Хулас. DVD, 4VD. Тим боли зури шуда DVD медонед камтар шустр мешава, расходаш кам мешава. Абиё мотор 7.6 цилиндра бардаро, ҳолати фартуки пеш фукшино зада. Машин уман задаги дора ё надора ака? Надора, Европа хизиш хай тоза меё. Наш боша бардаро 89000 шумо нема қалан ака. 89000 сомон боз конкретна муомила мешава бардаро, биё рақаму табуг ака. 28 5 59 марама рақамо зер намудаи занг алоқа дабурен. Марамат бардаро ҷон боз як Toyota Corolla 3 навбати сборкаи Америка, солиш 2013 яка. И 2010 ша. 2010 сол бардаро. Марамат як иди чарх мезане. Хай уҷати солона ҳам утилиш кардаги тайёра бардаро, марамат ҳолати тараф хай ки ёра багажашуна накшема мешава ба кадом худи ё бисёр Corolla қафошон тозан. Биё иш коғи. Дари қафо электропакет, марамат ҳолати салон, комплектация эли. Машина Америка буда, 4 дарш электро, блокировка дар, ду тарафа мултирул, коробка автомат бардаро, монитори Android. Биё капо чой кака. Абиё мотор тимболи бо як гашти дуал да кондиционер ама чиш кор мекунам, марамат ҳолати фартуки пеш нозада бардаро. Хулас нақш боша. Ака чанд сомон меша? 90000 сомон боз муомила мешава бардаро, рақамо табуга. Рақамо табугу 800 10 71 марамадо рақамо зер намудаи занг алоқа дабурен. Марамат бардаро хундаи туқсон, нархи дастас кадом испед кад оша. Ин нархҳо чиста барои шумои подписчикои муҳтарам, фақат шумо лайкора қадрдонӣ кунед, лайкора бизанед. Соли 2013 бардаро, солона ҳуҷҷат утил дора ака. Солона ҳуҷҷат утил дора, соли тимболи 2013. Нарх медонед, нархи гарени арзон ва арзанда. Омади шери нар бардоштӣ. Марамат ҳолати тараф, як салончаша мебинем. Дари қафо электропакет, марамат ҳолати салон, салон латасани болош чиқолои хусул кашидагиам. 4 дар электро, блокировка дар, коробкаш боша автомат, климат контрол, монитори заводскои қад. Биё капоч акшо ака. Машин халиҷия бардаро, ана марамат неки нархи даста амиё 800000 боло астан поёне бардаро. Мо старатса кардем ки бо тимболи мотори дидонс қатиёлат фартуки пеш нозада. Фуки машин нозада тоза. Нарх боша бардаро 88000 сомон боз муомила меша, рақамо табуг ака. 04 869 669 4 тараф марама рақамо зер намудаи занг алоқа дабурен.